мувофиқи нақшаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сафари кории меҳмонони олиқадр ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба нақша гирифта шуда, таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳро ва мушоиати қатории воситаҳои нақлиёт бо меҳмонони олиқадр ва ҳайати ҳамроҳикунанда ба зиммаи мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ вогузор карда шудааст. Аз ин лиҳоз шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ба диққати шаҳрвандон ва соҳибони воситаҳои нақлиёт мерасонад ки дар санаҳои зерин санаи 29 марти соли 2023 кӯчаҳои марказии шаҳри Бӯстон, шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров, кӯчаҳои марказии шаҳри Гулистон, шоҳроҳи Гулистон, Хуҷанд то Боғи Миллӣ, санаи 30 марти соли 2023 кӯчаҳои марказии шаҳри Истиқлол, шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров, кӯчаҳои Исмоили Сомонӣ то Рифат Ҳоҷиев, шаҳри Хуҷанд, санаи 31 марти соли 2023 аз деҳаи 81 ноҳияи Спитамен то ҷамоати деҳоти Абдураҳмони Ҷомӣ ва шаҳраки Зафарободи ноҳияи Зафаробод, санаи 1 апрели соли 2023 кӯчаҳои марказии шаҳри Гулистон, шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров ва Хуҷанд Конибодом то гардиши ҷамоати Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, роҳи Конибодом Деҳмой ва ҷамоати Исфисор то Деҳмой, роҳи автомобилгарди ҷамоати Овчи-Халача, деҳаи Навободи ҷамоати Ғозиён, Деҳмой то ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, пули ҷашнии маҳаллаи Сартоқай то маҳаллаи Се, кӯчаҳои Рифат Ҳоҷиев, Исмоили Сомонӣ, Фирдавсӣ ва Ҷойразокири шаҳри Хуҷанд, шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров, кӯчаҳои марказии шаҳри Гулистон баста мешаванд. Дар баёния бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд аз кулли шаҳрвандон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд эҳтиромона хоҳиш мекунанд ки ҳангоми ҳаракат дар кӯчаҳои дар боло зикр гардида ҳаракати худро тариқи кӯчаҳои ҳамшафат идома диҳанд.